реперо метавонанд сум кор кунанд ай 500 сум то 100 сум ҳам дислайк ҳамони ҳисоб тай ҳам лайк фармод бикардниш ҳамони ҳисоб мекунад 1300 та трека та гӯш кард ё просто лайк мондиу дальше гузашт сураҷ гуфтум ки ти мара гузашта наметавонӣ чехеши туи лайк ҳафтада сем ҷӯшидӣ мо накрутчикоро обрат кардем барои ҳам шуди акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед ва мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст аст мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо барои харидорӣ намудан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед доставка дар шаҳри москва ва санкт петербург муддати 24 соат мебошад барои дигар давлатҳо бошад доставка 3 рӯз мебошад аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад салому алейкум тамошобинони гиромӣ барномаи лайк ҳафта ва сеюм ҷои ҳафтаи 38-ми мо лерик буд бисёриҳо медонед лерик кияй ҳамкори мо лек аз и ҳафта иборат дига ҳамкоромона дар лайк ҳафта иштирокшона маҳал мекунем барои ҳамо и аввалин бор охирин бор лерика дар иҷа мебинем лерик чихеши туи лайк ҳафтада сем ҷӯшидӣ ва чихеле ки сураҷ гуфт то рӯзи якшанбера дим рафт сабдӣ ва бо предлагат кардае ки ма 350 сум биё тақсим кунем ки палбоматра мегзарам ту негуфтае аввал ассалому алейкум ба ҳамон нафаре ки моро тамошо доранд ва бародаро рости гап ман намедонистам и лайк ҳафтара хеле қонунша намедонистам ва намедонистам ки сум кор мекунӣ ман гуфтам будам регистрация кунам ба чапкои худ монда лайк монам просто тамом дуромадам яке дидам ва ҳамин лайк ҳафта дидам ҳама қадари лайк монда лайкҳои бисёр мондиянд баъд гуфтам ки ҳамин айру чи қадар одам лайк мондастам дуромадам видеои шуморо тамошо кардам видеое ки реклама кардагин ҳамро тамошо кардам ки шумо давҷа гуфтагие ки реперо метавонанд сум кор кунанд ай 500 сум то 100 сум ва нафаре ки лайк монанд убора мухлисоро ҳам метавонанд сум кор кунанд ва ман худам ҳамчу давҷа як мухлис тасаввур кардам ва барои ҳамон пешраве ки дар ҳамон репортал мешавад ҳамонҷа да гирифтам мақсад лайк мондум мебинам дар ҳамон як шабаш уже ман ҷои вая гирифтам ҷои дима гирифтам не ки ман ай рӯзи панҷшанбе сар карда будам мо накрутчикоро обрат кардем барои ҳам ҷоидим шуди вақте ки ҳамон рӯзи шанбе буд рӯзи шанбе шабаш вақте ки дидам ки ҳамон накрутка кардагианд дим сеюма ман вообще нестам ва ҳамонҷа история кардам ки акай доди худои намихали проблема шидага кадом мумкин нест программистон як чиза хато кардам созишка айрӯ ҳавай ба саҳар хестам омадам офис ки аллакай даҷа дидам ҷои дим дар рафтастам баъд қади сураҷ ҳам гуфтам ки мақсад ман тра сураҷ гуфтам ки ти мара гузашта наметавонӣ аз сураҷ гуфтам ки ман тра мегзарам исуса ба қайсот умедиш канд гуфт ман ҷои ҳамон чорум басайма ба вақте ки ман хона рафтам хона надромадам беринда гаштам яй бихидам шид ки сураҷ гузаштагма дига ҳамин ду лайк сураҷ зиёд шид дига гуфтам ки гуфтам мон ҳамин бачада ошава дига ба худо да худам чи намонду ки ман ҳозир бояд ман хона будам худам ла лайк монам исуса чи не баъд дига ҳамонҷом да истодам 3300 буд гуфтам ки ман ҳамонҷои сем бас барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RAP.TJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк меона дода мешавад ба ҷои якум 500 сомонӣ ба ҷои дуюм 400 сомонӣ ба ҷои сеюм 300 сомонӣ ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ лайкҳоро бояд дар сайти RAP.TJ гузоред яъне дар сайти RAP.TJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RAP.TJ буда лайк мегузоред рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RAP.TJ дастрас намоед ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RAP.TJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор кунанд чӣ тавр онҳо низ худро дар сайти RAP.TJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RAP.TJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RAP.TJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти RAP.TJ бошед. Фаҳмо. Ва 3300 та трека та гӯш кард ё просто лайк мондиу дальше гузашт? Вай охир намешава гӯш накарда. То 10-15 секунд шона гӯш мекардам.
با یا وایش پی مینوسش همی بود که سامسونگ قطعی همی را اگر بود چیکار ممکن اونجا همون کارگرایی که کار کردن و آیفون دارن اسم میکنن ایجاش میبرایا برای هموخه چون همراه اهمیت میتونه با سامسونگ یا لایک میمونی کو نظر میکنی میگی با اگلاند میشه انا میش все значит мы будет скроллинга запоминать кна ай چه آیفون میشه انا ای سامسونگ نمیشه من در آیفون سانجیدم شی من در سامسونگ نشیدم چی само хайра скроллинг номдора ира мо мегем бача кора мебинан ки ҷара бо аякса запаминат кан хай короче кор борш бисёра но ай пасш мешам бо чи мушкило бу да лайк ҳафта чтобы исправить кунем ва бачако шавқшон зиёд шуд мушкилиш ҳама қатишайдим ба вақте ки гуфтан ки уна я проблемаи дига дора лайк гуфтан я роҳи осони дигааш ҳаста ҳамура рост дига короче о мега ки дизлайк мемонӣ бо лайк вай накрутка ҳисоб мекунам ама якта ки ҳамура ки мондум да ҳамин ҷа штагим қатишураж лайк боса якта дизлайк мондум лайк мондум у дабадит мезанам медани чи хала вай меги наглахта фоша ку ҳам дизлайк савз мешава ҳам иш савз мешава дига худат мебини намефорад ҳам чиза баки ба фикрам дар оянда мо ира хел мекунем ҳам дизлайк ҳамони ҳисобта ҳам лайк фарқ кардаш ҳамони ҳисоб мекуна чтоб трек маҳхуд нашава дизлайк мони маҳхуд набоша мисол озир дар ҳисоби лайк мерава бале оз бачако бисёр чико кайсан трек маҳхуд шаст ё нест лайк мемонан ирам нодуруста маҳхуд набошад дизлайк монӣ но ҳисобат кана дар шоти ту не ки бо дар онҷо ман чизое дидам хубиш чӣ шид мақсад ман як бор иштирок кардам ҳамун хубиш дар чӣ шид ки чанд трекера ки худам мехостум телефон ма баъди классификат зада ҳамун трекора надоштум треки Shon буд якай берӯз буд яъне ки бачакарлеон RAP.TJ доказат кард ки архиви рэпае баъд уна кира чӣ ном дора барон лашкарои веназам буд ҳам чанд ташкил бо будак ҳамора скачат кардам худам да гирифтам бо трекои пешинааш хеле медонен ҷои сеюм ҷо 300 сомонай ва насиб бид ки набрад яки аввал охирон буд дига ишро кар наметунем майли туғрияй ва айспас аганде кора сахттар меқапем ки ба ин намешидай раҳмати каломи надорум барои ҳамин харитсоро ташкил кардан мумкин ки бисёриё бигӯянд ки барои чизи дигаи гирифта наметавона сабаб боши яки и коргар монай ва шумо ира нодуруст мефаҳмед ва мегӯянд ки коргари худаш бридесе ва модам неинтересне вешна лицо ира дар лайк ҳафта нишон додан а барои ҳаму мо мехоҳем ки чтобы амиҷа мехиштагиё одамое бошанд ки мо нашносемшон ва реальност бидонем ки ҳам бачаако ҳаракат кардагиан мо намегем ми ҳаракат накардагиан просто коргар монай шумо нодуруст моро мефаҳмед ва рэп ҳафтада ҳам хеле кардагем ку рэперое ки знамените будан ҳамвора дигар рэпошуна дар рэп ҳафта иштирок надоранд чунки мо мехоҳем ки рэперое ки доходи рэпшон кама ё ки вообще нест ҳамво ай рэп хотят и қакам боша фоида бинаны завқи дилшон намбара инем қадар кор буд кадом мехоҳад бисомон кор кунам поён дар номера ҳамда муроҷиат кунен мефаҳмонанд то не ки ба худо қасам акай доди худо ҳамун якум шаве буд ҳамун шав ман чиза увери набудам не ки вақте шуморо апрзам ку гуфтум бимону меша гуфти бале ба худо қасам то 7 саҳар ама лайк мондагим хай дар хона вайфай ягон кор нито мекарди у лайк ҳафтатро обрат мекард мисол одамое ки ҳамин хеле фикр мекунам ма оиди ҳамо мақсад бародаро бифаҳме ки мақсад ин заёбай ҳамин сарат камтар нерви набардора ба худо қасам намефорад ай баҳри сума мегзарӣ меги ман ҳамин кора намекунам саломат бошем бачако